Mana бародаро гови нав зӯйдагӣ гусалаакаш ба қачая 6 рӯшу зӯйдагиша 14 литр шир метед беғарз як сина гусалааш мехӯрад саҳар бега 14 та шир дорад о дуюм гусалаша mana гусалаакаш ба қачаи мешияня чиста зӯтия нофи гусалаш ози нағалда mana ба қачаш ба қачаи 6 рӯза гусала mana гов худаш тамошо кинеша бародаро моли 5-4 кинҷаи хушрӯяй осон душа кайнаки масъалаи хӯрдан аҳли осонҷӯшиш ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад боз бародаро дандоншам нишон метем дандоншам бинед якта зӯйдаги дандони гусалагиша рӯзкадаги дигу гусалаша тарбис аҳлаки осон шака мана ширшам ғавс хушрӯя мана бародаро ширшам конкретния ширш ғавс хушрӯя қаймоқ дорай хам ба қачаш худаш маълума ширш чихе тинаки ғавсиш амисои гусалаша маълума ба қачаша тамошо кина даст панҷаи хушрӯ дора каси моликина иншоалло раҳмат мегам тарбияк шаб 17-18 та ба ҳазур шир метед ҳози беғарзи гусала як чоҷ гусала мехӯрад саҳар бегаш ай 3 синаш 14 литр беғарзи гусала мо меҷӯшемша о одами моликин тарбия кинаша иншоалло 20 литрам мумкин тия барош ки нав зӯйдаги ҳози 5-6 рӯшу зӯйдагиша нархина бародаро 24 000 сомон мегем муомила дора бо даставкаам дора 24 000 сомон мегем муомилаам дора даставкаам мекунем шака каси моликина иншоалло барака меёбад